ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар бисёр наворҳом ва эфирҳо гуфта будам, дар Корея соли нав сар шидестай, мардуми Корея ҳоли соли навшона ҷашн нагирифтиянд. Аз ҳамин 29 январ сар карда як 3-4 рӯз дар Корея соли нав. бисёр заводҳо, заводу корхона, мактаб, донишгоҳ, садик, умуман гӯем бисёр ҷойҳо дар ҳамин соли нав кор намекунанд, яъне рӯзи истироҳатӣ додагианд. Дар 1 январ вақте ки мо соли нава ҷашн мегирем, барои ё гӯем обычный рӯзай, мисол баъзеҳош ҷашн мегиранд, баъзеҳош не. Ана 29 январ бошад соли нави ҳақиқии мардуми Корея. мумкин савол ба миён биёяд ки мардуми Корея чӣ хел соли нава ҷашн мегиранд, чӣ корҳо мекунанд гуфта. Соли нава кореисо ба мисли наврӯзи худмон ҷашн мегиранд гӯем. ё хай бисёр итор ҳам хел ҷашн мегиранд. Дар деҳотҳо мераванд ба назди биби, бобо, падару модар, касоне ки умуман дар деҳотҳо ҳастанд, ба ҳамун ҷо рафта дар ҳамун ҷо ҷашн мегиранд. ва соли навам бошад, бисёре аз мардуме ки дар шаҳр зиндагӣ мекунад, ба деҳотҳо мераванд, ба назди хешу табор ва дар он ҷо ҳама каса якҷоя шуда, хӯрокҳои миллияшона тайёр карда, ҳамроҳи хешу таборҳон соли нава ҷашн мегиранд. одатан бисёре аз мардум соли навро дар шаб ҷашн мегирад, яъне шаб ташкилӣ мекунаду ягон меҳмон фарёд мекунад. Вале кореисо бошад субҳи содиқ хеста, ҳама хӯрокҳои миллӣ тайёр мекунанд. Чӣ хеле ки дар видео мебинед, анам хел дастархони пурнозу неъмат андохта, пешакӣ ҳама аҳли оила дар сари дастархон таъзим мекунанд ва сипас шишта ҳама каса хӯрокҳои омода кардаашонро нӯши ҷон мекунанд. Инчунин гуфта намонад ки дар соли нав мардуми Корея умуман гӯем дар бисёре аз идҳо ба якдигарашон тӯҳфа мекунанд. Ҳар гуна мевагӣ, растаниҳое ки ба саломатии инсон фоида дорад, косметика, инчунин тӯҳфаҳои пулӣ. Дар корхонаҳо низ барои коргарон тӯҳфа мекунанд. Анам хел дар бисёре аз идҳо мардуми Корея якдигарашонро бо тӯҳфаҳо хурсанд мекунанд. ин буд дӯстони азиз якчанд маълумоте ки ман дар бораи соли нави мардуми Корея медонистам. Марҳамат, наворро то охирша якҷоя тамошо мекунем.